Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ҳамин баъди обед мешавад, аз тарафи ҳамин ҷа абр мебиёяд. Тамошо кунед, уже шамол мешавад, боронгарӣ сар мешавад, светмурӣ сар мешавад. Дӯстони азиз, ҷола мезанад, хуллас, светмурӣ сар мешавад. Мо ипарадайна солнечный панел часпондем. Имрӯз 22 июн 2026 сол мешавад. Дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Гулистон, шашум насос, назди мактаби 57. Дӯстони азиз, аз дӯстар, бугун biz солнечный панел o'rnatdik. Jaloliddin Balxiy nohiyasi, Guliston, oltinchi nasosda. Свет o'chishlar boshlanyapti. Обед dan keyin havo ayniydi, yomg'ir yog'adi, sel yog'yapti, xullas, российский погода bo'lib qoldi, adashmasam. Xullas, bugun Gulistonga o'rnatdik 3,5 kilovatlik beshta panel, 590 vatlik, 3,5 kilovatlik invertor va 5 kilovat litiy batareya zapas. Xullas, дӯстони азиз, дар ин ҷо панҷта панели 590 вата, 3,5 киловатта инвертор мешавад ва 5 киловатт запас ход батарея литий мешавад. Шав 5 киловатт дорад, ҳамонро истифода мебарад. Рӯзда чӣ қадар бошад, расход кардан мегирад. Шав аз ҳисоби батарея истифода мебарад. Бисёр кас савол метиҳад, ки дар 3,5 киловатт чӣ истифода бурда мешавад. Дар 3,5 киловатт, дӯстони азиз, мисол, ҳозир хоҷагӣ расход ш кам будааст, якта термикс дорад, вентилятор, освещение, дута холодильник дорад, ҳамонша истифода мебарад, тамом. Дӯстони азиз, кондитсионер, дигар чизо нест. Якта хай Тефалам дорад, ба навбат истифода бурда мекунӣ, ҳардашам истифода барад, зурушам мераса, вобаста зарята нигоҳ карда, погода ро нигоҳ карда. Хуллас, рӯзона термикса гарм мекунад, Тефалоша истифода мебарад, освещение, холодильник ош 100% рӯзона кор мекунад. Шаб имкон қадар эконом мекунад, яъне ки Тефалоша кам расход мекунад, ки шаб зарядаш то саҳара расонад. Xullas, aziz do'stlar, termiksini kunduz isitib oladi, kechqurun ana Tefalini ishlatmaydi, ishlatsa ham kamroq ishlatadi, zaryadni ertalabgacha yetkazish kerak. Xullas, hozir rafта барои шумо нишон медиҳем инверторша, батареяша. Хеле погода, дӯстони азиз, назди мактаби 57 буд кардем. Хуллас, офтоб хушрӯ, барқ хушрӯ омадест. Дӯстони азиз, бисёр кас савол метиҳад, дар тобистон чӣ дар кор, ҳавои гармида свет ҳаст. Свет ҳаст, рост, лекин, дӯстони азиз, дар тобистон боз солнечный панел дважды два хушрӯ кор мекунад. Дӯстони азиз, беташвиш истифода бурдан мегирем. Хеле тамошо кунем, иншоалло, барои шумо дар кор бошад. Установка мекунем аз 3,5 киловатта сар шуда то 11 киловатта. 3,5 киловатт дорем, шашд, 11 киловатта. Кадомаш дар кор бошад, рақамҳо дар зернавор, бемалол занг зада муроҷиат мекунем: 987 17 92 95. Санаи имрӯза 22 июн 2026 сол мешавад. Дӯстони азиз, ҳам хеле ҳозир, азиз дӯстlar, borib батареясini, invertorni ko'rsatamiz sizlarga. Дӯстони азиз, видеомон маъқул шудеста боша, якта якта лайкҳоро фаромӯш накунед. Касоне ки ба солнечный панел лозим бошад, рақамҳо дар зери навор, бемалол занг зада муроҷиат мекунем. Ина, дӯстони азиз, системаш 3,5 киловатта гибрид инвертор, система автоматош ва рубильник аш, 5 киловатт запас ход батарея, дута батарея литий железофосфат. Дӯстони азиз, ҳам хеле, хулас, метавонад, ки шавда байни 2 соата полный тамом кунад, метавонад то саҳара истифода барад. Вай дар дасти худашон, чанд қадр расход кунад, ҳамон қадр расход аш рафтан мегирад. Метавонад, ки то саҳара истифода барад. Хуллас, ҳам хеле, дӯстони азиз, ина часпонда буд кардем. Азиз do'stlar, 3,5 киловатти гибридный инверторimiz, avtomat щит lari va 5 kilovat запас ход batareyasi bor litiy. Xohlasin, 2 soatni ichida yoki 1,5 soat ichida zaryad tugasin, xohlasin, ertalabgacha yetkazsin, o'zini qo'lida. Kunduzi расход bo'lsa, bemalol ta'minlaveradi zaryadga qarab. Ertalab, misol, 2 kilovat tok kelyapti uyiga, прямой 2 kilovat tokni beradi. 1 kilovat расход qildi, 1 kilovatni uyiga avtomatik расход ga ta'minlaydi, 1 kilovatni zapas qilaveradi. Xullas, hozir mana uyda расход i yarim kilovatdan emas. Ina, расход i xona 400 vatay. Hozir ina 1,5 kilovat barq omadista. Xullas, 1 kilovat go'yoki zapas kardista, 1 kilovat go'yoki уже zapas qilyapti, aziz do'stlar. Ina, do'stlar aziz, xullas, betashvish istifoda yordam beradi. Marhamat.